Орзу-26 реҷаи стратегии рушди футбол дар Тоҷикистон таҳти ҳамин унвон барои солҳои 2017-2026 Федератсияи футболи мамлакат таҳия намуда мавриди амал қарор дод. ҳадаф аз ин барнома татбиқи ислоҳоти куллӣ дар футболи тоҷик ба шумор меравад, ки марҳала ба марҳала, қадам ба қадам, нафас ба нафас ва фасл ба фасл сурат мегирад. дар ҳама давру замонҳо зимни реҷарезию таҳлили барномаҳои дарозмуддатӣ ба истилоҳ дурнамои рушди футбол дар маҷмӯъ майлу таваҷҷӯҳ ғолибану бештар ба кӯдакону наврасон ихтисос дода мешуд. ояндаи рӯшану раҳшони футболи тоҷикро ба низ маҳз дар оину оилаи софу ҳақнамои кишвари мазкур метавон дид. дурнамои беҳу болои варзиши шумораи яки ҷаҳонро дар сарзамини бӯстонии бароманди Тоҷикистон таъмин кардан агар хоҳем, на ки як ин тадбирҳоро, балки фаротар аз онҳоро татбиқ бояд кард. такомулу ташаккули футболи кӯдакону наврасон, боло бурдани сифати зербинои футболи кӯдакону наврасон, сатҳу дараҷаи касбии мураббиён, беҳбуд бахшидани назму тартиби роҳандозии мусобиқаҳо, тарҳезию таҳия ва татбиқи назму тартиби ҳавасмандгардонии мураббиёни кӯдакон, иштирок дар мусобиқаҳо ва чорабиниҳои байналмилалӣ. Орзу-26 ҳидоятномаи фатҳу кушоишҳо дар футболи тоҷик.